ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон. ҳиҷомаи бепул барои шумо. агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занед, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Бенил Дариюш гуфт ки муҳорибаи ӯ бо Чарлз Оливейра чӣ гуна мегузарад. ба ман аллакай муҳориба бо Чарлз Оливейра таъин карданд. баъзе чизҳоро ҳал кардан ва дар шартнома имзо гузоштан мондааст тамом. ман ин муҳорибаро бесаброна интизорум, то ин ки ғолиб шуда фаҳмам ки маро чӣ интизор аст. фикр мекунам ки ӯро дар якум ё ин ки дар дуюм раунд фавран шикаст медиҳам. ана дар сари ман чӣ фикр аст? ман муҳорибаи дурахшоне нишон медиҳам ки ҳама оиди ин муҳориба гап мезананд, гуфтааст Дариюш. хотиррасон мекунам ки аз рӯи овозаҳо муҳорибаи Бенил Дариюш ва Чарлз Оливейра рӯзи 6 май дар турнири UFC 288 ба нақша гирифта шудааст. ҳозирашда ин чиз расман эълон шудагӣ нест, аммо эҳтимоли калон аст ки дар ҳамин саҳна ин муҳориба баргузор мегардад. ба фикри шумо кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. топови ҷангвари UFC дар вазни 61 кг Умар Нурмагомедов гуфт ки ягон ҷангвари топи вазни 61 кг зидди ӯ ҷангидан намехоҳанд. имрӯз бо Шон Шелби суҳбат кардам ва ӯ гуфт ки бисёри ҷангварон рақамҳои телефони худ ва почтаҳои электронии худро иваз карданд, чунки аз шунидани номи ман хаста шуданд. Шон Омели ягона шахсе ҳаст ки муҳорибаи таъиншуда надорад, аммо ба ман гуфтанд ки ӯ хеле банд аст, чунки ӯ ба салонҳои зебоӣ рафта ранги мӯи сари худро иваз карда истодааст, навиштааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки айни замон Умар Нурмагомедов дар рейтинги вазни 61 кг UFC дар ҷои 11 қарор дорад. ана Шон Омели бошад дар ҷои 1. дӯстон, чанд рӯз пеш дар бисёри сомонаҳои варзишӣ хабар баромад ки Лоиқ Раҷабов дар шоу The Ultimate Fighter баромад мекунад. аммо баъд бисёри ин сомонаҳо ин хабарро аз саҳифаҳои худ тоза карданд ва айни замон аниқ нест ки Лоиқ дар ин шоу баромад мекунад ё не. лекин шаби гузашта як-ду сомонаҳои хориҷӣ рӯйхати иштирокчиёни ин шоуро нишон доданд ва чӣ гуна ки мебинем дар ин рӯйхат Лоиқ Раҷабов низ ҷой гирифтааст. ҳамчунин Тимур Валиев ки пеш дар UFC баромад мекард. то чӣ дараҷа ин сомона рост мегӯяд мо намедонем. барои ҳамин хабарҳои расмиро интизор мешавем, чунки худи Лоиқ Раҷабов чанд дақиқа пеш дар саҳифаи расмии худ чунин суханҳо навишт. ман муҳорибаҳоро хеле ёд кардам. ман 1 сол зиёд шуд ки интизорум. ман гуруснаям ва ман тайёрам дар кадом вақте ки набошад, дар куҷое ки набошад ва зидди касе ки набошад, навиштааст Раҷабов. ва дӯстон, чӣ гуна ки аз суханҳои Лоиқ фаҳмида мешавад ӯ муҳориба мехоҳад ва аз тарафи ташкилотҳо пешниҳод интизор аст. барои ҳамин дӯстон айни замон 100% гуфта намешавад ки Лоиқ дар ин шоу баромад мекунад. аз ҳамин сабаб интизори хабарҳо мешавем. шаби гузашта чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский баъди такроран тамошои муҳорибааш бо Ислам Махачев фикрҳои худро баён кард. муҳорибаи хуб ва наздик аз ҳама тараф. мо ҳозир шунида истодаем ки одамон мегӯянд ки ғалабаи маро дуздиданд, аммо ма гуфтанем ки чунин муҳорибаҳои наздикро дуздӣ номидан мумкин нест. оё ту метавонӣ фикр кунӣ ки ман ғолиб шудам? бале, метавонӣ чунин фикр кунӣ. оё одамон метавонанд фикр кунанд ки Ислам ғолиб шуд? бале, метавонанд. баъди тамошои муҳориба оё ман гуфта метавонам ки барои ғолиб шудан ҳама корро кардам? бале, фикр мекунам ки ман барои ғолиб шудан ҳама корро кардам. аммо ман боварӣ дорам ки Ислам Махачев ҳам ҳамин гуна фикр мекунад вақте ки ин муҳорибаро тамошо мекунад. мо медонистем ки ин муҳорибаи наздик буд. барои ҳамин ман аниқ гуфта наметавонам ки ман ғолиб шудам. ман танҳо гуфта метавонам ки муҳориба дигар гуна ба анҷом расида метавонист. аммо ин чиз аниқ дуздӣ нест, гуфтааст Волкановский. дӯстон, фикр мекунем ки дар чунин муҳорибаҳо ҳар як мухлис ғалабаи ҷангвари дӯстдоштаи худро мебинад. аммо агар мо муҳорибаро ҳамчун шахси беғараз тамошо кунем, пас дар ҳақиқат ғалабаи Исламро мебинем.
лекин дар ин муҳориба Александр бой додагӣ нест, чунки ӯ зидди чемпиони дигар вазни вазнинтар муҳорибаи хеле хуб нишон дод. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. Фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.